12 август гирифти пурраи офтоб ба амал меояд, аммо аз Тоҷикистон мушоҳида намешавад. 12 августи соли 2026 яке аз падидаҳои ҷолиби табиат гирифти пурраи офтоб ба амал меояд. аз нигоҳи илмӣ гирифти офтоб замоне рух медиҳад ки моҳ байни замин ва офтоб қарор гирифта нури офтобро пурра ё қисман мепӯшонад. дар натиҷа барои нафароне ки дар минтақаи сояи моҳ қарор доранд, офтоб пурра ё қисман нопадид менамояд. вале гирифти офтоб аз ҳама минтақаҳои ҷаҳон дида намешавад. гирифти пурраи офтоб 12 августи соли 2026 аз Гренландия, Исландия ва қисматҳои Испания мушоҳида мешавад. дар баъзе кишварҳои дигар он ба таври қисман намоён мегардад, аммо аз қаламрави Тоҷикистон ин ҳолат умуман дида намешавад. сабаб дар он аст ки гирифти офтоб танҳо дар минтақаҳое мушоҳида мешавад ки ба сояи моҳ рост меоянд. рӯзи 12 августи соли 2026 роҳи сояи моҳ аз болои шимоли уқёнуси Атлантика гузашта Гренландия, Исландия ва қисматҳои Испанияро фаро мегирад. Тоҷикистон аз ин минтақа ҳазорҳо километр дур ҷойгир буда ҳатто ба минтақаҳои сояи нимторик низ дохил намешавад. аз ҳамин сабаб ин падида аз ҳеҷ минтақаи Тоҷикистон мушоҳида намешавад. аммо гирифти офтоб ки аз Тоҷикистон мушоҳида мешавад 2 августи соли 2027 ба амал меояд. мавриди зикр аст ки гирифти офтоб ба ҳаёти одамон ва сайёраи замин ҳеҷ гуна хатар надорад. ин як падидаи комилан табиии астрономӣ буда дар натиҷаи ҷойгиршавии замин, моҳ ва офтоб дар як хат ба амал меояд.